ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим Теҷе. Умедворам ки ҳама каса хуб ҳастен ва дӯстони азиз мо дар навори имзо якчанд намуди мошинҳои фурӯшида ба навор гирифтем. Барашон пешкаш мекунем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. Курси рубл дар рӯи экран ва касоне ки ягон чи барои фурӯш ва реклама карда дошта бошед, мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания, ягон маҳсулот дошта бошед, марҳамат дар WhatsApp мо равон кунед. Иншоалло ки мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. аз ҳаматон хоҳиш дӯстони азиз лайкҳоро бизанед, подписия кунед, навори беҳтарин шудага. Иншоалло ки ана дастгиро моро фаромӯш накунед, дастгиришон пешраи мост. ана чӣ хеле ки мошин мехоҳед дӯстон, ҳатман дар комментария нависед, мо ба шумо кофта ёфта пешкашон мекунем. ба ҳаматон тамошои бо фаровон дӯстони азиз, дастгири шумо пешраи мост. Лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. мегузарем ба видеои имрӯза. ҳамватанони азиз, шумо бор доред ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Наимро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст, ки дар ин кол чанд сол кору фаъолият дорад. агар шумо дар дигар шаҳрҳо дӯстони азиз бор доштагӣ бошед ва боратон агар аз 1 тонн бисёр бошад, боратонро аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон равон мекунад ва ба тамоми ҷои Тоҷикистон дӯстони азиз равон ҳам мекунад. аз ҷумла Душанбе, Кӯллоб, Хуҷанд, Қурғонтепа ҳамаи ҷои Тоҷикистон равон ҳам мекунад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, муроҷиат кунед. ширкати Акай Наим дар хизмати мо шумост. дӯстони азиз, якумин эълони мо дар видеои имрӯза материали фурӯшӣ аст, яъне ки материали амириш меган, дар ҳолати хуби техникаи. дӯстони азиз, суди ишорааш танҳо бензин, сета баллони 90% дорад. нақша 17,000 сомон мега, документош бучидаган, баллонош хулоса 90%. қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, краскааш сар, холаташ хуб. дӯстони азиз, материал на хаду аз завод меша, ба кор тайёра, фақат документиш кандакора 17,000 сомон, хулоса ҳамаи документ пакмеша хидм карда метим, соҳиби материал ҳам қайд кардагай. боз иваз карда мешавад ба ягон скутер ё ин ки мотоциклади иваз карда мешавад. болои пул битенгуфтагай номери WhatsApp дӯстон мондага марҳамат кунед, занг бизанед, маълумот пурро аниқтари материалро аз худи истифодабошон дастрас намоед. дӯстони азиз, дар видеои имрӯза мошинҳои советска ба навор гирифтем, барашон пешкаш мекунем. якумин мошини фурӯшиамон ВАЗ 2114 ҳастай, соли баромадаш 2004 солай. судишвараш бензин ва газ, моторуш 1.5 литр дар ҳолати хуби техникаи. дӯстони азиз, мошин хулоса тюнинг кардаги, ҳолаташ беҳтарин, қарор дорад дар ноҳияи Восе, 1 сола ҳуҷҷат дорад ва растамошка кардаги нестай. дӯстони азиз, 1 сола ҳуҷҷат дорад, берастамошка, нақша 13,000 сомон мега, бо савдои хуб ҳамеша, савдо дар назди ҳамин мошин. хулоса дӯстони азиз, 4 та диска баллон пачка, мошина аз Росия овардаган, ягон камбудӣ ва расход надорад. 13,000 сомонӣ, аз 13,000 сомон муомилаи хуб ҳам дорад. дӯстони азиз, марҳамат кунед, номерҳои WhatsAppшон, номерҳои дастишон мондагай, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтаи ВАЗ 2114-ро аз худи истифодабошон дастрас намоед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон Daewoo Labo аст, грузовой Daewoo Labo, соли баромадаш 2006 солай, коробка механикаи, судишвараш гази холӣ. мошин дӯстони азиз, хулоса дар ҳолати хуби техника, 4 та баллони нав ҳам дорад, хулоса ягон камбудӣ ва расход надорад. қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ, нақша дастрожни 47,000 сомон мега, боз савдои хуб ҳам мешавад. краскаш кабуд, номерҳои транзит, ҳолаташ беҳтарин. мошин дӯстони азиз, вагонияи кам гаштагиай. номере ки дар рӯи экран мебинед номерҳои WhatsAppшан. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтарашонро аз худи истифодабошон дастрас намоед ва аз номи канали мо Насим Теҷе ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, мошини навбатиамон ин ВАЗ 2115 ҳастай, соли баромадаш 2005 солай. объем мотораш 1.6 литр, коробка передачи мошин, механикаи, судишвараш танҳо бензин. мошин хулоса дар беҳтарин ҳолат қарор дорад, 4 та диска баллон пачка, дискҳои простой, краскадар нестай. дӯстони азиз, мошин хулоса ягон камбудӣ ва расход надорад. қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи мошина
29000 сомон мегӯяд боз камтар дигар савдо дорад. Савдо дар назди мошин. Хай дӯстони азиз, дидесем мошина тозагӣ шуд, чӣ хеле тоза шувай. Нархаш 29 та. Телефонно барои тамос 918 43 93 43. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтар шумо аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, 5 июли моҳ ин ваз 2115 ҳастаи соли баромадаш 2012 солай. Абия мотораш яга азда 7 коробка механик, судишварияш бензин ва газ, гази евро 4. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархша 24500 сомон мега. Тонировка хулоса растамоша кардагӣ неста. Аз Россия омадагӣ ва растамоша кардагӣ неста. Номерҳои русӣ, 4 та диска балон пачка ва дискаҳои простой. Салонша бениҳоят тоза. Дӯстони азиз, марҳамат кунед, нархша 24500 сомон мега. Бо савдои хуб мешавад. Савдо дар назди ҳамин мошин. Ина дӯстони азиз, занг бизанед, касоне ки советский тоза гуфтагӣ буд 2012 сол гази бензин кор мекунад, растамоша кардагӣ нестай. марҳамат кунед, занг бизанед, маълумоти пурро аниқтар шумо аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, 6 июли моҳ ваз 2107 ҳастаи соли баромадаш 2004 солай. Объем мотораш 1.6 литр, коробка механик, судишварияш бензин ва газ, гази евро 4. мотори коробка ходош ҳамаш 100%. дӯстони азиз, аз учёт синемат карки номерҳои транзит дорад. дискаҳои простой. дӯстони азиз, қарор дорад мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. нархи мошина 13000 сомон мега. Телефонно барои тамос 887 71 72 71. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтар шумо аз худи соҳибашон дастрас намоед. лайкҳоро фаромӯш накунед дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, чунки дастгиришон пешаи мост. чӣ хеле ки мошин дошта бошед, ҳатман дар ватсап равон ки мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. раҳмати калон барои дастгиритон. худованди меҳрубон ҳамаи мо ва шумо соҳиби як мошини хуб бигардонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. бардорони азиз, ҳамон каса хуб ҳастед? аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон бошад. моро як модари инвалид, яъне ки як модари маъюм муроҷиат кард ки бачаҷон илтимос, мода як аробача намераса барои ҳайкадан ва барои роҳ гаштан. як аробача намераса, ҳаракат мекунем, дастгирӣ мекунем. дӯстони азиз, хос аз барои аллоҳ, картаи худам нест, картаи худшо. ва дӯстони азиз, карта ба номи Кенҷабой ва Назира мебурояд. номерҳое ки мисол дар ҳамин корти Душанбесиди пайвастанд 901 61 73 61. номерои картаи Душанбесиш мондагиай. аз ҳаматон хоҳиш мекунем, марҳамат дастгирӣ кунед, чӣ қадар ки метонед. иншоалло ки боз ҳамон қадар хубтарак беҳтарак мешавад. агар ки бовар накунед, номерош мондагиай, занг бизанед. картаи Душанбесиди дӯстони азиз, мисол чӣ қадар ки метонед, 1 сум метонед, 10 сум метонед, 100 сум метонед, хайр кунед, штоби ҳамаи як дастгирӣ, ҳами як коляскаи хуб ва беҳтарин харем. дар ҳаққи ҳамаи ғарибоне ки дар федератсияи Россия кор кардесанд, дар ҳаққи ҳаматон дуо кардагиар ва дар ҳаққи ҳамаи одамои мисол хайрхоҳ дуо кардагиар. дастгирӣ кунед дӯстони азиз, иншоалло ки беҳтарин мешавад. мошини навбатиямо дӯстони азиз, ваз 2106 ҳастаи соли баромадаш 1987 солай. объем мотораш 1.8, коробка механик, судишварияш бензин ва газ. мошин 1 сола ҳуҷҷат ва 1 сола тонировка дорад. номерҳои транзит ҳолаташ беҳтарин. марҳамат кунед дӯстони азиз, мошина бениҳоят расходаш кардагиай ва нархи мошина 27000 сомон мега. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 4 диска балон пачка, дискаҳои 5 ҳолаташ беҳтарин. мошина краска талаб нестай, хулоса краскаш нав кардагӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. телефонно барои тамос 922 77 65 15. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтар шумо аз худи соҳибашон дастрас намоед.
дӯстони азиз, як тои дигар боз ВАЗ 2106 ҳастай бо нархи арзон соли баромадаш 2001 солай. Мотораш 1.6 литр, коробка механик, сӯзиш фурӯяш, бензин ва газ. Мошин дар ҳолати хуби техника мотораш 100% заводӣ мешавад. Хулоса қарор дорад дар ноҳияи Қумсангин, яъне ки номи пешнаш Ҷайҳун. Нархи мошина 8800 сомон мега. Дастсарошни фурӯхтан дар корай. номеро ки дар рӯи экран мебинед дӯстони азиз, номерҳои WhatsApp 552 53 18 18. занг бизанед, маълумоти пурро аниқтари ВАЗ 2106-ро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиамон ВАЗ 21099 ҳастай соли баромадаш 1997 солай. сӯзиш фурӯяш танҳо бензин, мотор 1.5, коробка механик. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Хулоса дӯстони азиз, мошин на хаду заводид мешавад. Мотори коробкаш созанд. Хулоса камтар краскаталабай ва документош бучидаган. Нархша 5900 сомон мега. Документош бучидаган ва краскаталабай дӯстони азиз. Хайд десен дарунаш полный обшивкаи спортивный заргия. Телефона барои тамас 987 12 03 66. занг бизанед, маълумоти пурро аниқташонро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгиришон пешаи мост. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.